ана дӯстони азиз, ман як кинофилмака ба шумо маълумот метавам. замоне буд ки бачаҳо духтаро дар хостгорӣ мерафтанд. то ҳозира ака мо шуморо дар ин филм нишон метаем ки замоне шуда ки духтаро бачаҳо дар хостгорӣ меоянд. тамошо кунед, ҳаловат бибаред, чиста барои ханда. ҳоле ман ин қакша барои шумо мемонам. рӯзои наздик кино аллакай сёмка ба навор гирифта шуда, монтаж дай, рӯзои наздик мебирояд, тамошо кунед, ҳаловат бибаред. ҳозир қакш барои шумо, тамошо кунед. май хеле бисёр дидагим. ана ба наздикӣ бачаи ҳамсояем ду бачаеш кати ду даст да почи ки биниш баргашта ба хонаи падару модараш омад. бо ду кӯдакам аз қафош омад. ба вай не хона расид, не се. Яке гӯяд ки ана духтари шумо чӣ дорад? духтари ман ҳам ягон дугонаи беодоб надорад. мошини худаш аст. на сигарет мекашаду, на нос мекашад. роз ба кор мераваду роз ба хона меояд. дар куҷо кор мекунад? дар заводи қаннодии падараш. обод бошед. шафшаф нагуфта шафтову мекунад. тани гап зан, як биёд, як бояд бинем. бачаҷон, бачаҷон, оҳо, лабай лабай. як чойи талхи кабудам када биёр. хоб шудааст ҳозир очаҷон. бача мурад барои то. салом. дӯстмуроди али. хеле хостгорӣ рафтестен, чӣ хеле? хостгорӣ рафтестем, оли духтара надидем. бачаро бигӯ. секретора фош накунед охир шумо. хостгорӣ омадаси хонаи мо? ба сари духтара рафтестем хостгорӣ. дӯстони азиз, хостам як чиро ба шумо равшанӣ битавам. як кинофилми нав сёмкара сар кардем. ина дӯстони азиз ба қарибӣ мебирояд. ина бонбои мопайкариёро ва алишер фарухи душанбелаев, дигар бародаро. ҳозир мефаҳмонам то чӣ гап мешавад. фарухҷон, дӯстои азиз, интизор бошед. рӯзои наздик як филми наве ки дар ақли одам боли рост намегирам. пешкаши шумо мегардонем. ина дӯстмуродҷон, маълими азиз ва гиргалӣ.